محمد پو بعد دست پو هم خیر айсин фида то 4 6 машқошун ранг бояд бозӣ бигзара ки мақсад чишим наявия зушум наявия ки пага бо машқ биёянд айроҳҳои бад гардондани ӯ бекор кишидан як кори бад намераванд як сигарети носе бачаҳои кӯҳистон бисёр бачаҳои хеле чианд лайоқатманданд физически бақувватанд ёданд фақат техника нишоншон этиканта шлема навбат сативаз мекунанд шлем надорам бародаро борои кадариан экипировка барои муҳофизати танашон оли радан омадистанд машқҳо 1.5 соат давом мекунад аз сабаби ки дигар шом мешавад торик мешавад давомш наметем як хел шайвлар қушлуқ меянд айдар қушлуқ меянд хай гуда канохем то бо уҷоро мераванд ки торик мешавад ҳама Что, молодец?